ассалому алайкум дӯстони азиз, умеддорам тансиҳату хонаободу сарбаланд ҳастед. имрӯза видеоро оғоз мекунем аз анамин намуд паплинои навинка. бовар кунед, ҳар рӯз анамихе гулои нав мебироя, ҳар рӯз гулои нав мебиёранд дар бозор. барои ҳавай ма боз тасмим гирифтам ки то ин ки шумо низ бохабар бошед, шумо низ тамошо кунед, дӯстоне ки мисол дар ғарибӣ ҳастед ва мехоҳед ки аз анамин навинкҳои бозор бохабар бошед, марҳамат тамошо кунед. метавонед ба наздикон сураташа равон кунед то ин ки барои шумо харидорӣ намоянд. ин видеора ма аз тарафи Корвон Сити таги нависо якум ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. бисёрам паплинои навинкая дар ин ряд. биёед ва аз наздик худтон бинед, касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед. касоне ки мехоҳанд ки мо доставка кунем ба Русия, албатта ки мо доставка дорем. анами рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст WhatsApp, шумо нависед дар WhatsApp сурати паплине ки ба шумо маъқул аст, равон кунед, ман ба шумо бо пурратар мефаҳмонам. ин паплиное ки ман ба навор гирифтам имрӯз ҳамаш доинган аз 100 сомон сар мешавад то 150 сомона. ба ман нависед, пурратар мефаҳмонам ки кадом намуди сангаш, кадом намуди паплин мисол чанд смай. ина бинед, ҳамаш гулои нав, рангои беҳад хушрӯ. баъд ана ин нусхаҳои атлас ҳастай, ҳам сангҳои зиёд дора, ҳам кам санг. 4 ранги анамихе нусхаи атлас. азбаски ба наздики наврӯз аст, барои ҳавай ҳозир анамин гулҳои атласӣ бисёр овардагӣ ҳастанд. гули атлас, гули адрас. баъд мехоҳам ана ин намуддора шумода нишон тиҳам дӯстони азиз. анамин нусхаҳои итальянски комбахтанд. комбахтое ки мисол 1000-2000 сомона. и анамун гулҳои анамун комбахтое, нусхаи ам комбахт. и паплинаш бинед, бисёрам хушрӯи ранги кабуд дора, сиё дора. агар дар кор бошад нависе дӯстони азиз. аз кабуд 2-3 намудай. ана сиёшам хушрӯвай, кабудшам хушрӯвай. агар ба шумо писанд бошад ба ман нависед, мо доставка дорем. и кабудаш боша бо дигар хелай. аз ин кабуд дигар ангош буд, ҳозир боша тамом шудагӣ ҳаст. рӯзои наздик бо мешава. интизор бошед. чӣ хеле ки гуфтам, ҳар рӯз гулҳои нав мебиёранд. иҷада бо намихе гулҳои рамашка. иноям амхе аз 100 сомон то 150 сомонаша ҳастай. яъне камнигинаш арзонай, бенигинаш бо арзонтарай ва санги зиёдаш, санги дизайнерскиш мисол то 140-150 сомонай. бинед чӣ хел хушрӯванд рангошон. 3 ранг дора ин рамашко, якум сортуш, доинги якум сортуш. тамошо кунед. аз ана ин як дона мондай. ҳамина хушрӯ харидан. рангаш ранги ҷинсӣ. баъд чизи дигаре ки мехоҳам нишон тиҳам ана ин намуд. ин дубайский паплин. дубайский паплино дӯстони азиз то аз 120 сомон сар карда то 180 сомона нарх доранд. ина марҳамат. инам дубайскиай. дубайскиои анам хел хушрӯ. ранги зард агар дӯст доред, ана ин паплин беҳад хушрӯвай. инош бошад доинган, дубайски нестан. аз ин доинго чанд ранг ҳастай. иноям нархошон ҳамихе дӯстони азиз аз 100 сомон то 140-150. нависед, бо пурратар мефаҳмонам. ана инаш бошад дубайскиай. ана ин сирха пурратар хостам ба шумо нишон тиҳам. ҳозир дар манекен буданашда нишон дода будам. ина боша аз наздик бинед. чӣ хел сангошам тозаяй. худшам паплини беҳад нағзай. ғафси хушрӯвани паплино. агар ба шумо писанд бошад
омада бинед. Анаи нусхаи атласӣ чӣ хеле ки нав гуфтам. Аз ин нусхаи атласӣ ино доинган чанд ранг астай. Ранги бежавишам хушрӯвай, серишам, сабзшам. баъд сангош аҳамиятият чӣ хел сангошона анамин ба рангошон мувофиқ карда санггузорӣ кардагӣ ҳастанд, сангчинӣ кардагӣ ҳастанд, ки анамин зеби паплина дучанд мекуна, бисёр ҳам хушрӯ мекуна. ина рангош. ана иноям новинкаянд дӯстони азиз. 160 сомон, 150 сомон. санги зиёдаш, санги камаш бо арзонай, бесангашам арзонай. маълумоти пуррара бо дар WhatsApp нависед, ман ба шумо мефаҳмонам. чӣ хеле ки гуфтум, касоне ки метавонанд, мисол хеш наздикон метавонанд равон кунанд тавассути почта ё ин ки ягон раҳи дигар катӣ, метавонед омада аз корвон, аз тарафи Корвон-Сити Тагинавесо якум ряд ҳамин чизора дарёфт карда харидорӣ намоед, нарху наво карда сипас харидорӣ намоед. ана ин намудое ки айни замон ман нишон дода истодам, ино ҳамаш паплинои дубайскиянд. ана ино шолки дубайски халодни роза меган. иноша бинед. бисёрам паплинои хушрӯ. аз 120 сомона сар мешавад то 180 сомона. анаишам хушрӯи сафедша бинед. баъд ана ино бамбуканд дӯстони азиз. 150 сомонии нархои ино. ҳозир бамбукҳои дигар хелошам ҳаст. ман ба навор мегирам. насиб карда бошад дигар гулоша рӯзҳои дигар ба шумо нишон дода пурратар дар бораи нарху навош мефаҳмонам. ана ин намуд нусхаҳои атлас боша, ино доинг нестанд, вале паплини ғавси хушрӯанд. нусхаҳои атласу адрас ва ё 85-95 сомон буданд нархошон. иҷада бо ҳастай дӯстони азиз. анами хел паплинои ки се ранг дора. ана ин дубайскира хостум бо пурратар ба шумо нишон тиём. анаишам дӯстони азиз марҳамат тамошо кунед. и халоднаи роза нархи санги зиёдаш 200 сомонай. и бо бесангаш арзонтарай, санги камшам арзонай. нархое ки ман гуфтам